Ине ки занак дар ҳақиқатан ширинию пухтагит ба маза будае. Оша омадагҷон. О, Ҷамшед. Чо кади, э бача, соз, хуби, нағзӣ? Худо ба шукр, бародар, худо ба шукр. Чо кади, чӣ гап? Ҳичи, ҳамун ҷое гуфтагид омадам. Куҷо? Ҳамун массажхона. Дар ҳақиқатан массажи гуфтагит зур. Кадом массаж? Худат рафтагӣ будӣ ку? И ма кай рафтам? Ин ҳозир телефонам метимон. Майли, кубатеш кубатеш, гап зана. Э, бародар, салом алейкум. Е, ваалейкум ассалом, ака. Э, бача, кай массаж миё? Чанд қисса наомада. Майли, ака, ҳозир миём, ина ҳозир миём, пуштам дар кадеса буд как раз, ака. Э, тез биё, биё, тура задоре.